Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ин распродажаро бисёр ҳам интизор будед, бисёр пурсидед ки бо кай распродажа мешава. Марҳамат, чунин распродажа пешниҳоди шумо мегарда. Инаи лёнай беҳад хушрӯай, се либосуш, мисол озиҷа чанд материал ма нишон метим, ҳамашон се либосиш 200 сомонӣ мешава. Лекин духтарако дар назар дошта бошед ки кам мондагиай, ҳамаш ами ярулони ҳам мондагӣ нестай. Барои ҳавай касе ки мисол иглаш тамом шуда боша, бо дигар глош ҳастай ки ман шумо да сурат мепартовам. Касе ки игло интихоб кардагиша намеёва. Хулас на лёни фасони хушрӯ. Наминора ҳозир ҳамаша нишон метем. Ҳамаи ҳамино распродажа шидагиан се либосуш 200 сомон. Я либосуш 66 сими мерафта, лекин я либос мо раво намекунем, фақат аз се либос боло. Хулас на нигоҳ кунем. Иглам гули фасони хушрӯай, бори дубайскиай. Материалош ҳамаш материалои тозаи духтаро. Ҳамаш материалое ки мисол ино камушда обтовиш худаш мумкин 80 сомон боша. Хулас ина нигоҳ кунем. Иям чихе гули хушрӯи фасонаки аҷоибак, иям дубайски. Ина нигоҳ кунем, инамино намқадари мондагиам. Кам мондагиам, барои ҳавай ма гуфтам ки шумо да гап занам. Онай намудам ҳастай да хушрӯ гирифтан. Иам кам мондагиам, мумкин ами се либоси дига боша тамом. Ҳамино кадомеша мегирен духтаро. У дафаша намина бисёр призда будан тамом шуда буд, ина бо омадай духтаракои азиз. Иам ами се либосуш 200 сомон. Марҳамат, дер накунен. Метавонен ки дархост кунен. Ина иша нигоҳ кунед, иглам нағз харидан. Ғавсаки хушрӯи платята беҳад нағз меброя. Ва инчунин ама адрасиам нағз присида будан, метавонед дархост кунед. Иам ҳама хел кам мондагиай. Материалошта гап нест, материали беҳад фасони дубайски ғавсакай. Ана як рулон мондагиай тамом. Ина нағз харидан барои туи марака духтаро бовар кунед, ин материалое ки мепушам барои хушрӯай ғавсакай куртакада мешава. Ина иш лёнай бо диден. Иям ҳамин нарх шидагиай ҳозир. Духтаракои азиз, ина меоям беҳад материалои фасона лёнай бо лёна медонен ки қиматай. Ина ҳозир иям ҳамихе распродажа да афтодагиай. Ишам ина иншам як рулонай фақат ба назар гирен, ҳам як рулонай тамом. Ишам ҳами аиш бо ками камай. Хулас иям ҳамиям я нархам се либосуш 200 сомон. Шумо метавонед ки аз ҳамаш ҳар хела гирен. Я либос аиш яктай дигараш. Хулоса анамино ҳамин нарх. Ана иглам нағз гирифта будан, и дубайскиай. Иям 3 метрш се либосуш ҳама хел 200 сомон. Распродажа материалои ғавсаки хушрӯям духтаро пушаймон намешавен. 100% катонан. Ина нигоҳ кунен. Ина инш доингай. Медонен ки доинг чихе хушрӯай качестваш. Марҳамат, метавонед дархост кунен. Иям кам айнеким духтарако. ҳамишам ба назар гирен ҳангоми харидорӣ кардан. Баъд ҳозир яктай дига дубайскиро нишон метем. Анаминай. Ами гилам гули хушрӯай, иям кам мондагиай. Хулас духтаракои азиз, ҳаминҷа ма қариб озия 10 намуд нишон додум. се либосуш 200 сомонӣ. Кадомеша ки мегирен, сурат гирифта мада партоен, ма доставкара мефаҳмонам тона. Россия доставка надорем, фақат дар дохили Тоҷикистон ай доставкамон.